Падар эй пири барнодил, туи ошиқ тарин дилдор. Барои роҳати рӯҳам ба сардори шоғи кор. Паноҳе бо забони ту маро умеду дилгармӣ. Ту раҳмо меҳри осорӣ дар ин дунёи бераҳмӣ. Ба қалбам марҳами дардию дармонӣ, ба ҷонам сояи умеду имонӣ, ба чашмам ҷилваи пурнури яздонӣ. Падарҷон, маъни зебои инсонӣ. Падар хуршед, падар маҳтоб, падар як ахтари ноёб, падар соҳил, падар дарё, падар чун гавҳари камёб, падар борон, падар тӯфон, падар сар бисари дарбор, падар бо. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, бинандаҳо, тамошобинони азизи мо. Имрӯз ҷамои табрикотии Шаҳнон барои табрик кардани ҷашни зодрӯзи Қурбонбобо омадаем. Аз номи фарзандон, аз номи Шаҳнозоитӣ, Шаҳлоитӣ, Лайлоитӣ, Раъноитӣ, Уғлоитӣ, аз номи Азизҷонака ва Келинпошо Илмроитӣ табрик мегӯем. Мехоҳем имрӯза лаҳзаҳои беҳтаринро ҳамроҳи шумоён ба ҳам бинем. Бо мо бошед. Оғоз кардем. Ассалому алайкум, падару модарон, хешу таборон, ҳамаи шуморо ба ҷашни 70-солагии юбилеи Қурбонбобо хушомадетон мегӯем. Кани соҳиби ҷашни мо ба назди мо таклиф мекунем ва ҳамчунон модарҷони азиз Шаҳронаро ба наздашон даъват мекунем. Марҳамат. Падар хуршед, падар маҳтоб, падар як ахтари ноёб дар зиндагӣ. Шаҳрона, рӯзи хурсандӣ муборак бошад. Падар дар Қурбонбобо, зодрӯз муборак, рӯзи таваллудро муборакбод мегӯем. Шаҳрона, Қурбонбом чашми шумо ба ҳоли чанд сола баред? Не, ҳоли 25, 26, не, ҳоли 60, не. Дами пирӣ ба давлати пирия дида гаштан барои ҳар дуётон насиб кунад. Фарзандон хизматкори шумоён шаванд, шумоён ҳузури ҳаловати онҳоро дида, аз ин давлат ба ин давлат фақат сафар карда гашта, санаторияҳо ва алхел ҷойҳои табиатҳои зебо ба дам гирифта гаштан насиб кунад. 120 сола шавед. Худо умри бобарокат барои ҳар дуятон насиб кунад. Имрӯз, Қурбонбобо, шумо аз номи фарзандон, аз номи Шаҳнозоитӣ, Шаҳлоитӣ, Лайлоитӣ, Раъноитӣ, Уғлоёитӣ, аз номи Азизҷонакам, аз номи Элмира Келин сидқан табрик мегӯем. Зодрӯзатон муборак бошад. Чу Саъдӣ пир гардӣ, кам набинӣ, чу Ҳофиз шод бошӣ, ғам набинӣ, чу Ҷомӣ оқилу фархунда бошӣ, чу Сино дар дилу дар дида бошӣ. Мана духтарони нозанинро соҳиби бахт кардед, калитони дари ҷаннатро, писарро соҳиби бахт кардед. Бигзор ана ҳамин набераҳоро ҳузуру ҳаловаташонро дида гаштан насиб кунад. Рӯзи хурсандӣ муборак бошад. Шаҳрона, имрӯз соати чанд буд Қурбон бобома табрик кардагитон ба? Панҷаи соатҳои 5 гӯя хала. Якта хушрика табрик кунем. Соқи саломат гарданда, бои саломат соқ бошанд. Табрик кунем. Ummatimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni Ummatim degan bo'lsa, man ukamni ham. Ukamni umri uzoq bo'lsin. Rizqi ko'p bo'lsin iloyim. Bolalarni boshga sog' salomat yursin. Azim bosh. Biz ham boshimizga ham sog' salomat bo'lsin iloyim. Rahmat yaxshi niyatlar uchun. Qurbon bobo, farzandlar nomidan qabul qiling. Dardni dard deb bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam, bolam chaqam qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, baxtim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam. Rahmat бигӯем барои меҳнатҳои ҳалолатон. Мана ин фарзандоя бо меҳнати ҳалол калон кардед, луқмаи ҳалол додед, ҳалол тарбия кардед. Ҳазор раҳмат аз номи фарзандони азизатон бароятон. Сари фарзандон мо соябон бошед, ҳеҷ вақт касал нашавед, ҳеҷ вақт хаста набошед. Мегӯянд падар ту кӯҳи бар осмон, мо кӯҳпораем, ту қуллаи баландию мо ҳамчун пораем. Берун шудан зи роҳи ту бар мо фалокат аст, ту мисли роҳи оҳанӣ, мо чу қатораем. Қурбон бобо, зодрӯз муборак. Ин хел сину сола боз боз дида гаштан насиб кунад. Дар сари фарзандон ҳамеша соябон бошед. Ва мехостем дар ин ҷо дар рӯи дунё аз ҳама китоби қиматбаҳотарин китоби Қуръони Каримро барои падари азиз тақдим мекунем бо қарсакҳои меҳмонон. Марҳамат. Ва албатта барои онаҷонам мо гулҳоя тақдим мекунем. Марҳамат, шаҳрона гулҳоя қабул кунед. Қурбон бобо, гӯш кунед, фарзандон ниятҳои нек карданд. Ishlarim yurishib ketsa galma-gal, kamlarim, g'amlarim etsa butun hal, dunyoni bir chetga qo'yib eng avval otam bilan onamni Makkaga olib boraman. Kaftidan qadog'i ketmagan hamon, men nodon qadriga yetmagan hamon, dardimga hech davo etmagan hamon. Otajonim, onajonimni Makkaga olib boraman. Gufta farzandon барои шумоён сертификат ба умра, ба ҳаҷ бо қарсакҳо. Марҳамат, муборак бошад. Bismillah, xolis niyatim hamroh, nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannat chiqarib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Ромо дар ин синни соли муборак зиёрати умра насибатон кард. Худо саломат рафта биёед. Ба сафи ҳоҷиҳои Самарқанду Ӯзбекистонамон боз ҳоҷи бобо ва ҳоҷиёна зиёд шаванд. Аз он рӯз эътиборан Қурбонбобо ё ҳоҷи бобо гуфта омада шуморо табрик кардан насиб кунад. Сафарҳо бехатар шавад, соғ рафта саломат омадан насиб кунад. Сари фарзанду набераҳо ба ҳоҷи бобои нуронӣ, ҳоҷиёнаи нуронӣ шуда гаштан насиб кунад. Ин ҳамааш ала ҳамон меҳнати ҳалол аст. Имрӯз самарашро дида истодаем. Акнун бошад, мехостем ҷашни зодрӯз аст, бе ширинӣ тасаввур кардан душвор аст. Шириниро наздик мебиёрем. Шаҳрона, ёна шумо наздиктар местем, шириниро мебурем, аз он танаввул мекунем. Марҳамат. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Тани корда дароз кунед. Шаҳрона корда гиред. Доред шумоям. В понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Имрӯз дар ҷашни зодрӯзатон Қурбонбо бинабинед, ки набераи ширини хонадон Азимҷон ба дунё омадагӣ будааст. Азимҷону зодрӯзаш муборак шавад, калон шавад, изи қадами дадаҷонашона, изи қадами бобоҷонашона зер карда гаштан насиб кунад. Азизҷонака, зодрӯзи писар муборак бошад, калон шавад, худи худатон бар ин як марди асил шавад, мактабҳои калон ба хонда гашта дуогири бобои онаҷонашон шавад. Ҳозир бошад, биёна ба мистон Азимҷон, биёна ба ҳамроҳи онаҷону бобоҷон мепурем. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья. Тани шабаша кунем, кани. Подмосковье, чтобы на твоем столе Муборак бошад. могли позажигать. Чтобы на Карда дароз твоем кунед, бурани столе навек бура. все могли позажигать. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Ты с годами Муборак бошад. Шаҳнозоити. Кане. Шаҳлоити. Лайло ойти, Рано ойти, Уғлой ойти. Азизҷон акам ҳаминҷо ба келин тоша. Ҳама наздик местем ба назди падар, модар. Калони Шаҳноз ойти то омадан Шаҳло ойти. Кадомашон? Марҳамат. Ассалому алайкум меҳмонҳо. Хуш омадед ба дереждени дадам. Дадам сад бадурам пири ба давлатшон аз сарои мо соғ саломат кардан, ҳузури бачаашона, ҳузури невараю келуну духтаро дида гардан. Умри дароз мехоҳам дадамра. Онам кай қӯшапир шаванд илоҳим. Умроотун муборак шава илоҳим ҳам якутунна. Ҳам умна илоҳим расона шумо бам раҳмати калом Ҳусейнҷон. Тарос кунед. Лайло ойти. Ассалому алайкум. Хуш омадетон ҳамотон. Имрӯз дерождени падарам, сад бадруям, бедар беғам шавам. Ҳамхел рӯзу ҳамвақт насиби рӯзӣ кунам. Рано ойти кане. Ассалому алайкум. Хешовандакои азизи меҳрубони моҳо. Дадаҷон, имрӯз дерожденитон будай, сад бадруе сари мо ба соғ саломат гарде, онам кай хушапир шаве, фақат дуогӯякомо шуда карда ҳеҷ вақт касал нашаве. Моя дига натарсуне. Ассалому алайкум меҳмонони азиз, ҳаматон хуш омадед. Имрӯз ба дерождени дадам. Туи дучашмонам падарҷон, азизу беҳтар аз ҷонам падарҷон, дарахти умри ман бунёд кардӣ, туи аввали ҷонам падарҷон. Ассалому алайкум меҳмонон ва мезмони киромӣ. Хуш омадедон ба даргоҳи мулаке. Мулака янгамуло илоҳим сад бадаре. Аин рӯзои нағза бинед. Ҳоҷи она, ҳоҷи бобо шудед, аин рӯзои дароза бинед. Сарои неваротон ба ҳамовақт соғ саломат гардед. Ин рӯзоям рӯзи хурсандиён ба хоҷаини манам насиби рӯз кунад. Аз номи хоҷаинам шуморо табрик мекунам, аз номи оилаотон. Соғ саломат гардетон. Ба итиқодатон ташаккур. Бобоҷон, табрик мекунам. Соғу саломат гардем вақт дар сари моҳон. Илоҳим 120 сола шаве. Чӣ ният доре ҳам якш барасе. Илоҳим ҳоҷиёне ҳоҷибор шаве. Ҳаҷакотон даргоҳуш ба дохил шава. Соғ рафта соғ саломат бие. Келин, кане. Ангамро табрик кунед. Соғ саломат гарде, бимон ки қаша пирше, шумон ба раҳмати калон. Ҳамаш ба раҳмат. Ман аз шумо то мурдагима миннатдормам. Илоҳим соғ саломат рафта бето, ҳама вақт соғ саломат гардето. Қаша пир шуда гардето. Ойтуллоноям ҳама вақт, ҳамхел ҳама вақт хушу хурсанд гашта, илоҳим ҳама мо ҳама вақт ба ҷаму ҷамъ шавем илоҳӣ. Ин ваён ба илоҳим чашм нарасад, ҳар доим рӯзои нағз бибинем ҳам. Раҳмат. Раҳмат, саломат бошед, муборак бошад, рӯзи хурсандӣ муборак. Акнун навбатро ба рақс медиҳем. Шукрона. Кане? Шукрона. Биёед кане чаққонта. Марҳабат. Ассалому алайкум меҳмонои азиз, хуш омадетон. Имрӯз бобоҷон омад дорежденишон буда. Табрик мекунам бобоҷон, сад бадрое, онам кати қӯшапир шаве. Сари моом ба, сари холоом ба, ҳамошун ба соғ саломат гарде. Умра зиёратотун муборак шавад, соғ рафта саломат бие. Раҳмат. Яъне духтарон якҷоя ҳамроҳи падаракта расм гирем, навбатро баъд ба рақс медиҳем. Марҳамат. Инак азизон, имрӯза соҳиб ҷашн Қурбонбоборо табрик кардем. Дар ҷашни зодрӯзашон аз номи фарзандон сертификат тақдим кардем, ба умра насиб кунад ва ҳамроҳи шумоён ба ҳам дидем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон саломат бошед.